салом бинандагони азиз, манзури шумост намоиши фуруғи субҳи доноӣ ва мо дар ин намоиш доир ба нафарони китобхон ва китобдӯст бароятон маълумот пешниҳод менамоем. Меҳмони имрӯзаи барномаи мо ҳастанд Гулбарги Камолиддин. Айни замон худро барои шумо пурратар муаррифӣ мекунад. Ман хонандаи синфи ҳафти Б лицеи инноватсиони Душанбе Гулбарги Камолиддин. Ман дар номинатсия хондану аз ёд кардани осори адабиёти классик иштирок мекунам дар озмун. Барои чӣ маҳз дар ҳамин номинатсия? Барои ин ки шоирони классик бештар ба ман писанд ҳастанд. Ҳамаи шоирон хуб менависанд, аммо осори адабиёти классик ба ман бештар писанд аст, чунки дар он вақте ки ман шеърҳо ва ғазалҳои адабиёти классикро мехонам, дар дохили ҳамон китобу шеъру ғазалҳо ғарқ мешавам ва аз даруни онҳо ба тӯли чандин соат баромада наметавонам. Ташаккур. Барои иштирок дар озмуни ҷумҳуриявӣ мо бояд рӯйхати адабиёти мутолиа намудаи худро ба даварон пешниҳод намоем ва аллакай даври аввали даври мактаби озмун сипарӣ гардид ва шумо бояд дар он иштирок карда бошед. Мегуфтед ки дар ин рӯйхати шумо чанд китоби бадеӣ буд, чанд шумораи шеър, чанд шумораи ғазалҳо буд? Бале, ман дар даври якум, яъне дар даври мактаби иштирок кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. Дар рӯйхати ман 120 рубоӣ пурра ҳамаашро аз ёд кардам ва 50 ғазал, 13 асари бадеӣ мутолиа кардам ва дигар бахшҳои онро айни ҳол омода сохта истам. Ташаккури зиёд. Биёед айни замон якчанд номгӯи китобҳои дӯстдоштаатонро барои бинандагони мо ном баред. Бештар ба ман ҳикоятҳо аз Бӯстони Саъдии Шерӯзӣ писанд ҳастанд ва чор дарвеш, ки ман ин чор дарвешро то айни ҳол мутолиа дорам ва ҳикояҳои Бӯстони Саъдии Шерӯзиро бошад ба пуррагӣ тамом кардам. Дар китоби доғистони ман навишта шудааст ки аз ҳама он китобе ки зиёд ман дӯст медорам, он китобе мебошад ки аллакай чоп нашудааст ва мо метавонем бигӯем ки аз ҳама он китобе ки бештар мо меписандем, бароямон он китобест ки мо то ҳол онро то ба охир нахондаем. Ва шумо гуфтед ки айни замон шумо китоби чор дарвешро мутолиа карда истодаед. Метавонед таъссуроти бардоштаи худро аз ин китоб барои бинандагони мо бигӯед? Бале, ман метавонам таъссуроти худро гӯям ки китоби чор дарвеш хеле китоби пурмазмун аст. Вақте ки ман онро мутолиа мекунам, хеле ба ман писанд меояд ва дар онҷо машаққати чор дарвешест ки бехона мондан, яъне бехонумон шудаанд, ҳар ҷо мегарданд ва чор дӯсти наздик мебошанд. Ба ман ин хеле писанд аст ва охири он то охир оло нахондам. Фикр мекунам ки охири он дар охираш ҳар чор дарвеш ба мақсади худ мерасанд ва хушҳол мегарданд. Яъне ин хеле ҳам аҷиб аст, зеро чун мо китобро мутолиа менамоем, кӯшиш мекунем ки тасаввурот дошта бошем ки дар оянда муаллиф чӣ гуфтан мехоҳад ва чӣ нақшаҳоро дорад. Чунин аст ва бесаброна мунтазир мешавем охири китобро. Бале. Шумо гуфтед ки дар китоби чор дарвеш муаллиф доир ба дӯстӣ низ навиштааст. Ба андешаи шумо дар зиндагии воқеӣ дӯстӣ то кадом сатҳ метавонад вуҷуд дошта бошад? Дӯстони ҷонӣ вуҷуд доранд? Чӣ тавре ки мегӯянд, дӯстон се навъанд: дӯстони ҷонӣ, нонӣ ва забонӣ. Дӯстони ҷонӣ кам пайдо мешаванд, аммо дӯстони нонию забонӣ хеле зиёданд ва моро мебояд ки ба доми ин дӯстон наафтем ва аз онҳо худро дур нигоҳ дорем. Дӯстони ҷонӣ он дӯстоне ҳастанд ки ҳам дар пастию баландӣ бо шумоянд, аммо дӯстони нонӣ бошад танҳо ҳангоме ки шумо пул дореду шумо сари қудрат ҳастед бо шумо, аммо вақте ки шумо аз қудрат мемонеду шумо танҳоед, онҳо бо шумо нестанд. Дӯстони забонӣ ҳам чунинанд. Дӯстони забонӣ танҳо бо шумо ҳарф мекунанд, аммо ҳиссиёти шуморо ҳеҷ дарк намекунанд. Ташаккур. Як ақидае мавҷуд аст ки нафароне ки дӯсти зиёд дорад ва ё ки зиёд рафтуо мекунанд бо дӯстони худ, кам китоб мехонанд ва аз китобхонӣ дур мешаванд. Шумо ҳамчун як нафаре ки зиёд китоб мехонед, ба ин ақида розӣ ҳастед ё на? Яъне мо метавонем ки ҳам дӯсти ҷонӣ дошта бошем ва ҳам зиёд китоб бихонем? Бале, метавонем. Чаро не? Китоб хондан пеши роҳи ҳеҷ чизро намегирад. Мо метавонем ки дар ҳар куҷое ки хоҳем китобро мутолиа кунем. Ҳатто дар роҳ метавонем ки мо китобро мутолиа намоем. Ман баъзан вақт китобҳоро бо худ мегирам ва ҳар ҷое ки меравам дар роҳ китоб хонда меравам. Ин пеши роҳи ҳеҷ чизро намегирад ва мо бо дӯстони худ ҳам ҳамсӯҳбат шуда метавонем. Мо гуфтем дӯсти ҷонӣ ва китоб ҳардуро мо метавонем якҷоя бикунем? Бале, ҳардуро мо метавонем якҷоя кунем ба ақидаи ман. Яъне мо метавонем бигӯем ки китобҳо низ дӯстони ҷонии мо шуда метавонанд? Бале.
ман китобро дар равияи дӯсти ҷонии худ мегузорам, чунки китоб беҳтарин дӯст ва беҳтарин дӯсти ман ин китоб мебошад. ташаккури зиёд ва мо низ ба ҳамагон тавсия медиҳем ки китобро дӯсти ҷонии хеш пиндоранд, зеро ки сухан кардан бо китоб, бештар бо китоб будан, ин барои мо манфиати хело ҳам бузург меорад. хуб биёед айни замон барои бинандагон як порча ғазал, мисраи шеърӣ, қитъа қироат мекунем. ғазал аз ашъори Шамси Табрезӣ. эй ашк оҳиста бирез, ки ғам зиёдаст. эй шам оҳиста бисӯз, ки шаб дар рӯзаст. имрӯз касе марҳами асрори касе нест. мо таҷриба кардем, касе ёри касе нест. ҳар марди шутурдор овайси қаранӣ нест. ҳар шишаи гулранг ақиқи яманӣ нест. ҳар сангу гиле гавҳари ноёб нагардад. ҳар аҳмаду маҳмуд расули маданӣ нест. бар мурдадилон панд маде, хиш маёзор, зеро ки абуҷаҳл мусалмон шуданӣ нест. хушнуд машав, душман агар кард муҳаббат, хандидани ҷаллод зи ширин суханӣ нест. ҷое ки бародар ба бародар накунад раҳм, бегона барои ту бародар шуданӣ нест. сад бор агар доя ба тифли ту диҳад шир, сад бор агар доя ба тифли ту диҳад шир, ғофил машавӣ дӯст, ки модар шуданӣ нест. ташаккури зиёд, аҳсан ба шумо. ва бояд қайд кард ки ин яке аз ғазалҳоест ки воқеан саршор аз маънӣ аст ва дар ҳар як мисраи он маъниҳои хело ҳам зиёде нуҳуфтааст ва яке аз ғазалҳои дӯстдоштатарин дар тамоми миёни форсизабонон мебошад. ва мехостам пурсон шавам ки аз миёни ин ғазал кадом мисраҳо барои шумо бештар наздиканд, ба дили шумо бештар наздиканд? ду мисраи охир хеле ба ман писанд аст ва ба дили ман наздик аст ки сад бор агар доя ба тифли ту диҳад шир, сад бор агар доя ба тифли ту диҳад шир, ғофил машавӣ дӯст, ки модар шуданӣ нест. воқеан дуруст аст. агар ки сад бор ҳазорон бор як доя ба як тифл шир диҳад, ҳам ба ҷои модарро гирифта наметавонад, чун модар қиматтарин ва болотарин чиз дар рӯи дунё мебошад. ва мо метавонем дар ин ҷо ҳамчун ташбеҳ омадааст, чун доя ва модар метавонад тамоми нафарони дигар бошанд, тамоми неъматҳои дигар бошанд ки касе ҷои касеро гирифта наметавонад. ҳар кӯшише ки накунад, ҳамеша ҷои нафарони арзанда холӣ мемонад. чунин аст? саломат бошед. акнун биёед ҳарф мезанем доир ба китоби дигари дӯстдоштаи шумо. таъссуротатонро доир ба китоби дӯстдоштаи худ метавонед барои бинандагони мо бигӯед, то ин ки шавқи онҳо, завқи онҳо барои хондани китоби дӯстдоштаи шумо низ боло бишавад ва онро мутолиа намоянд. бале, китоби дӯстдоштаи ман ин бӯстони Саъдии Шерозӣ мебошад, ки дар он китоб саршор аз панду ҳикмат мебошад, ки ман ин китобро хеле ва хеле дӯст медорам. айни ҳол мехоҳам ки яке аз он ҳикояҳоро баҳри шумо ва бинандагон пешкаш намоям. марҳамат. рӯзе ҷавоне бо гӯсфанди худ дар роҳ шоду хуррам рафта истода буданд. ногоҳ аз ҳамин роҳ мусофире мегузашт, ки ин мусофир тамоми ҷаҳонро гашта буд ва ба онҳо хеле хира шуда нигарист, нигоҳ кард ва ҳайрон шуд ва гуфт ки дар ин ҷо чӣ сире аст, ва ба назди ҳамон ҷавон рафт ва аз ҷавон пурсид, сири кори ту дар чист? чаро ту гӯсфандро бе ягон банду таноб ва бе ягон кашолакунӣ аз қафои ту чунин шоду хуррам рафта истодааст? ҷавон писханде зад ва гуфт ки ман аз гӯсфанди худ дилпурам, вай ҳеҷ гоҳ намегурезад, чунки вай беҳтарин дӯсти ман аст. агар шумо хоҳед, ман барои шумо исбот мекунам. агар ман ҳозир чашми гӯсфанди худро гурезонаму ду кӯча аз ин ҷо он тарафта рафта дар миёни издиҳом гум шавам, ӯ маро куфта меёбад. мусофир ҳарчанд ба гапи вай бовар накард ва ҷавон хост ки гапи худро исбот кунад ва чашми гӯсфандашро гурезонда, худаш ду кӯча он тарафта рафта дар миёни издиҳом худашро гум кард. ва ҳамин дам буд ки гӯсфанд фаҳмид ки ҷавон дар назди вай нест. зуд аз қафои вай давон рафта ду кӯча он тарафта рафт ва дар миёни издиҳом соҳиби худашро пайдо кард. мусофир боз дар ҳайрат афтод ва ба назди ин ҷавон давон омад. ҷавон дид ки мусофир аз қафояш омада истодааст ва боз истод. мусофир ба назди ҷавон омада нафаси худро рост кард ва гуфт: ту чӣ аҷоиботе дорӣ, ки ин гӯсфанд аз қафои ту ба ин қадар оромӣ меояд ва ҳеҷ зӯроварие нест дар миёни шумо. ҷавон боз хандид ва гуфт ки ин ҳеҷ аҷоиботе нест. ин гӯсфандам гӯсфанди муқаррарист ва мисли гӯсфандони дигар мебошад.
мусофир гуфт ки агар ин гӯсфанди муқаррарӣ бошад, пас чаро бе ягон тарсу ҳарос аз қафои ту боз бо шоду хуррамӣ равон аст? ҷавон гуфт: вақте ки ин гӯсфанд барача буд, ман ӯро аз хурдсолиаш гирифта то ба ин ҷониб калон кардам ва ба ӯ меҳрубониҳои зиёде кардам. Агар аз худ таъриф набошад, то ба ҳол ӯ аз ман ҳеҷ гандагие надидааст ва ҳамеша ман ба ӯ меҳрубонӣ кардам. Ин банди ноаёне ки моро намегузорад як лаҳза аз дигар дур бошем, ин банди меҳрубонӣ аст ва намегузорад ки мо дур шавем. ҷавон инро гуфт ва рухсати худ аз мусофир хосту барои худ давом дод ва гӯсфанд ҳам бошад шоду хуррам аз қафои ҷавон равон шуд. мусофир бошад чанд лаҳза истода ин манзараи аҷоибро тамошо кард ва ба додаи худованд ҳайрон шуд. аз ин ҳикоя бармеояд ки меҳрубонӣ калиди ҳамаи чиз аст. агар бинед ки вай бо ҳайвон робитаи худро дуруст кард ва бо меҳрубонӣ тавонист ки бо якдигар унс гиранд ва натавонанд як лаҳзаам аз дигар ҷудо шаванд. мо метавонем ки бо тамоми инсонҳо, яъне бо инсонҳое ки дар дил чӣ қадар кинаву нафрат доранд, бо онҳо ҳам метавонем ки бо ҳамин меҳрубонӣ дӯстӣ пайдо кунем ва бо ҳамдигар дӯстӣ наздик шавем. саломат бошед ва мо низ таманнои онро дорем ки бигзор миёни тамоми аҳли ҷомеа, миёни ҳамаи бинандагони мо риштаи ноаёни меҳрубонӣ баста бошад ва онҳо байни ҳам дӯстиву рафоқат бикунанд. Гулбарг, мегуфтед ки шумо китобҳоро чӣ гуна интихоб мекунед барои хондан? китобҳоро вақте ман китобро аз рафи китоб мегирам, аввал нависандаи ӯро мехонам ки кадом нависанда аст ва ӯро кушода сатри аввали вайро мехонам. агар ки ман ба даруни ҳамон китоб ғарқ шавам, яъне ин китоби писандидаи ман аст ва ман онро барои мутолиаи худ интихоб менамоям. бале, ин дуруст аст, зеро ки чуноне ки мегӯянд, китобро набояд аз рӯи муқоваи интихоб намуд ва чуноне ки дар мисраъҳое ки айни каме пештар шумо қироат кардед, ҳар шишаи гулранг ақиқи яманӣ нест, яъне ҳар он чизе ки медурахшад тилло нест ва мо набояд ба зоҳир нигоҳ кунем, бояд ба ботини инсон, ба ботини тамоми он неъматҳое ки моро ҷамъ меоваранд, моро дар гирду атрофамон ҳастанд, назар андозем. ва мо имрӯз кӯшиш кардем ки ба ботини шумо назар андозем ва аз маҳорати шумо низ бархурдор гаштем ва ташаккури зиёд ки ба барномаи мо ташриф овардед ва тавонистед ки қиссаҳои ҷолиб аз таҳлилҳои хубро барои мо пешниҳод кунед. якҷаҳон сипос барои ташрифатон. бинандагони азиз, инҷо расидем ба фарҷоми барнома. дар охири барнома Гулбарг бароятон як ғазалро қироат мекунад. гӯ халқ бидонед ки дилдори ман ин аст, маъшуқи ситамгору ҷафокори ман ин аст, маҳбуби ману ҷони ману ҳамнафаси ман, хиши ману пайванди ману ёри ман ин аст. бӯи сари зулфаш ба ман орад ҳама шаб бод, кас ҳамнафасон ёри вафодори ман ин аст. ман хоки раҳаш балки басе камтар аз он низ, дар ҳазрати ӯ қимату миқдори ман ин аст. нанвох ба як тири дигар куштаи худро, бо ғамзаи сайдафканаш озори ман ин аст. бо он ки табиб аст шавад шод ба дарам, донад ки давои дили бечораи ман, донад ки давои дили бемори ман ин аст. гӯянд камол аз пайи ӯ чанд кани ҷон, то ҳаст зи ҷонам рамақи кори ман ин аст.